پامپرس با کودکان چی ضرر دارد؟ میتونه در آینده کودک رو بی‌نسل کند. داروهای فربه کنک با مردان چی ضرر دارند؟ فایز اسپرماگرام 0 است. تبابت دارد یا اینکه نه؟ با شکم خواب کردن با پسر بچه ها ضرر دارد. ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Разиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба 7 саволи нави шумо ҷавоб гардонем. пеш аз шурӯи мавзӯъ ду нуқтаи муҳим аст ки мехостам ба сами шумо расонам. Якум, ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, аз ин пас дар ҳар як навор ман ҳамин гуна корти клиникаи Евромедро барои як нафари шумо тӯҳфа мекунам. дар ҳар навор аз ин пас мешавад ва бо ин корт дӯстони азиз шумо метавонед ба клиникаи Евромед биёед, онҷое ки мо фаъолият мекунем ва кадом духтуре ки барои шумо писанд аст, чӣ ман бошам, чӣ дигар духтурони клиникаи Евромед бошанд, назди он кас метавонед ройгон бо истифодаи ҳамин корт дароед, машварат гиред, консултатсия гиред ва тавбати шумоам менависанд. барои ба даст овардани ин корт дӯстони азиз якчанд амали хурд аст ки ҳатман бояд шумо анҷом диҳед. Якумаш, ҳатман ба ин навор бояд шумо лайк гузоред. дуюмаш, як комментарий ягон чи нависед ва ҳатман агар обуна набошед дар канал, обуна шаведу ҳамин наворро ба дӯстони худ равон кунед. ва ҳар ҳафта рӯзи душанбе насиб бошад дар телеграм канали ман мегузорам чӣ гуна як нафар соҳиби ҳамин корт мешавад. мо 5 та михели корт аллакай тақсим кардаги будем соли гузашта дар навори пешина. телеграм канали манро дӯстони азиз дар зери ҳамин навор дар комментария ва дар описание меёбед ва инчунин дар рӯи экран ман QR-коди телеграм каналро мегузорам. хуб дӯстони азиз, навори мо ҳама вақт мо навори фоиданок мекунем, наворҳои ҷолиб мекунем, барои фоидаи шумо аст. ҳатман be ин ҳам шумо бояд лайк гузоред ва ба дӯстони худ равон кунед. хуб, дуюм нуқтаи муҳим дӯстони азиз, рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои ватсапи клиникаи Евромед ҳастанд. барои ба назди ман омадан ё духтурони дигари клиникаи Евромед омадан ё ин ки ба назди гинеколог духтури занна омадан, ҳатман ба ҳамин ватсап менависед ва марҳамат биёед ва барои шумо он вақте ки қулай аст мо шуморо номнавис мекунем, ягон мушкил нест. хуб, биёед ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо шурӯъ мекунем. саволи якум мепурсад ки доктор Умар, баъзе духтурон мегӯянд кӯдакро памперс напӯшонед дар кӯдакӣ, чунки оянда писари шумо бенасл мешавад ё метавонад гомосексуал ҳатто гей шавад. хуб дӯстони азиз, ин саволе аст ки бисёр аз ман пурсидаги ҳастанд. якумаш ин ки памперс ин як ширкате аст ки подгузник мебарорад. ҳамун чизе ки дар кӯдакон шумо мепӯшонед онро подгузники мегӯянд ва памперс фақат як ширкате аст ки ҳамин чизро мебарорад. бисёр ширкатҳо ҳастанд ва дар Тоҷикистон машҳурам ҳастанд. дуюм ин ки дӯстони азиз, ман боварии комил дорам ки шахсе ки ҳамин гапа гуфтагӣ ҳаст ва мегӯяд, тасдиқ мекунад ки памперс оянда кӯдакро бенасл мекунад ё ин ки ба гомосексуализм меорад, ман боварии комил дорам ки духтур нест, барои ки духтурҳо оное ки дар донишгоҳи тиббӣ таҳсил кардаги ҳастанд, дипломи духтурӣ доранд, ин гапҳоро намегӯянд. ман 100% бовар дорам онҳо духтур нестанд. сеюм ин ки дӯстони азиз, ин гап сафсата ҳам нест, ин як ба қавли аблаҳӣ ҳам гӯя мешавад, ба хотире ки аз соли 2000 ин тараф поколени қариб ҳамаш аллакай памперс мепӯшад дӯстони азиз ва боварии комил дорам ки бисёриё ки шумо моро мебинед, шумо аз 2000 боло ҳастед ва памперс ҳам пӯшидаги ҳастед. ҳамаи шуморо ба қавле гӯем ба ҳамин рӯйхат ворид мекунанд, яъне гомосексуал. ин дуруст нест дӯстони азиз, ин яке аз дурӯғҳо ва мифҳо ҳам гӯем, миф дурӯғе аст ки дар байни мардуми мо ман намедонам аз куҷо паҳн шудагӣ аст. ва якумаш ин ки гомосексуал гей пей намекунад, натарсед дӯстони азиз, ва ин қадар аҳолии дунё дӯстони азиз памперс мепӯшад. шогирдони мо аз 2000 болоан, инҷа ҳамаи аминро шумо ба қавле дар ҳамин список ворид мекунед. не, гомосексуал намекунад ва оиди сперматогенез, яъне бенасл кардан. хуб, кӯдакон, писарбачаҳо аз синни 11 сола, 13 сола боло сперматогенез дар мояи онҳо шурӯъ мешавад, яъне пайдошавӣ, тавлидшавии сперматозоидҳо дар мояи писарбача аз 11 сола, 13 сола боло сар мешавад. вале памперсро дӯстони азиз шумо дар синни хурдсолӣ мекунед, яъне навзод, намедонам 1 сола, ним сола, дар ҳамин вақтҳо шумо мекунед ва дар он вақт ҳоло сперматогенез шурӯъ шудагӣ нест. чӣ гуна метавонад ба бенаслӣ биёрад? ин дурӯғ аст дӯстони азиз. агар ба шарти шумо дар мебахшед грубам шавад то 18 солагӣ, 20 солагӣ агар памперс напӯшед, барои насл доштани шумо умуман ин чиз зарар надорад. фақат дӯстони азиз бояд шумо онҳоро дуруст истифода кунед. саволи дуюм менависад ки фарзанд надорам, муддати 10 сол мешавад, фоизам 0 аст. табобат дорад ё ин ки не? хуб дӯстони азиз, вақте ки шумо оиладор мешавед, фарзанддор намешавед ва спермограмма месупоред, дар онҷо ҳама показатели 0 аст, мо онро азоспермия мегӯем ва аслан ду намуди азоспермия вуҷуд дорад. ин обструктивная ва необструктивная. обструктивная вақте ки
мояҳо сперматозоид ҳосил мекунанд, вале бо сабабе ки роҳи нутфабарор маҳкам аст, обструксия аст, намебарояд. ва аст необструктивная, вақте ки дар моя ҳосил намешавад. роҳҳо кушодаанд, шояд ягон мушкил надорад, лекин худи ҳамун сперматозоидҳо дар моя ҳосил намешавад. ҳам обструктивная ва ҳам необструктивная, дӯстони азиз, сабабҳои худро доранд. ва дар бисёр ҳолатҳо вақте бемор назди мо меоянд, мо баъзе ташхисҳое ҳастанд ки мегузаронем ва муайян мекунем ки бародар, барои шумо тавбат кӯмак мекунад ё ин ки ҷарроҳӣ кӯмак мекунад ё ин ки кӯмак карда наметавонем. мо ҳатман, дӯстони азиз, агар шумо азоспермия доред, ҳатман ба ватсапи клиника нависед, номнавис кунед, биёед, мебинам. ва мо ростӣ як характер дорем ва дар клиника Евровед мо ин чиза чанд бор фаҳмондагӣ ҳастам ва духтурони мо ҳамин корро пеш мебаранд ки мо ҳамавақт ба бемор мефаҳмонем ки бародари азиз, шумо ин гуна шанс доред. мутаассифона шумо шанс надоред, ба хотире ки пули калон сарф мешавад. Беморон назди мо меоянд, солҳои дароз аз азоспермия фоизашон 0 аст, тавбат мегиранд ва гармонҳои қимат мекунанд. баъзе гармонҳое аст ки як инъексия ки шумо мекунед тахминан қариб $100 нарх дорад ва шумо мекунед, бефоида пули калон сарф мекунед. айни замон дар соҳаи бенаслӣ, дар соҳаи андрология чӣ пешравиҳои кшидагӣ ҳастанд, мо пешакӣ дар ҳамон вақти баъд аз гузаштани баъзе ташхисҳо маълумотҳоро барои шумо мерасонем ва мегӯем ки бародар, шанс ин хел аст, шанс умуман нест ҳоло ва соҳаи тиб мутаассифона ба шумо кӯмак карда наметавонад айни замон. ва ягона чизе ки ман барои шумо метавонам кафолат диҳам ки мо пурра озод ба шумо ташхиса мегузаронем ва мефаҳмонем. яъне куркурона мо, дӯстони азиз, ҳеҷ вақт тавбат намекунем. дирӯз як бемор аз масҷобуд омадагӣ будам, аллакай 14 сол буд, чанд сол буд, бенаслӣ буд. мутаассифона як бор ҷарроҳӣ кардагӣ ҳастанд, дар оно обструктивна аст, яъне сперматозоид ҳосил мешаванд, вале намебароянд. мутаассифона дар куҷо ҷарроҳӣ мекунам, мегӯянд ки сперматозоид шумо надоред. баъдан омадан назди мо стимулировать кардем бо дороҳо ва ҷарроҳӣ кардем, як 2 рӯз пеш буд ва шукр, сперматозоидҳои бениҳоят зиёд ёфтем. вале ино мераванд эко мекунанд ва насиб бошад соҳиби фарзанд мешаванд. барое ки ман шумо гӯям ки мешавад ё ин ки намешавад, ман бояд ҳатман ташхисҳои шуморо бинам, мояро дидан дар кор аст, ҳаҷмаш чӣ гуна аст ва пас аз ин ман хулосаи худро гуфта метавонам. тамоми духтурони клиника бо ин беморон кор мекунанд. маромад биёед, ягон мушкил нест. мегузарем ба саволи дигарӣ. саволи сеюм менависад ки бо ҳамсарам алоқаи ҷинсӣ мекунам, он кас сӯзок мешаванд, яъне ҳамсарашон. духтури занонам мегӯяд ки айби шавҳарат аст. табобат мекунам, вале кӯмак намекунад. хуб, барои чӣ? хуб, дӯстони азиз, дар ҳақиқат ин чиз метавонад на танҳо айби мард бошад, метавонад айби зан низ бошад. ду ҳолат аст. якум ҳолат, вақте шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед ва шумо тамом мекунед, сӯзок надорад оилаи шумо, вале пас аз 1 соат ё ин ки 6 соат меравад пешобкунӣ ва ҳангоми пешоб кардан дар он сӯзок дида мешавад. инро посткоитальный цистит мегӯянд. ва дар ин ҳолат, дӯстони азиз, бисёртар на танҳо шумо гунаҳгор ҳастед, бисёр вақт ҳамон худи зан гунаҳгор аст, яъне хосияти анатомии бадани ҳамон зан, яъне маҳбалаш метавонад кӯтоҳ бошад, ё ин ки гигиенаро дуруст риоя намекунад, яъне тозагӣ намекунад, ё ин ки вақти алоқаи ҷинсӣ шумо зиёдтар алоқаи ҷинсӣ мекунед, яъне муддати тӯлонӣ, ё ин ки чанд маротиба. ино метавонанд сабаб шаванд ки баъзе инфексияҳо аз роҳи маҳбал ё ин ки уретра ба пешобдон равад ва оилаи шумо ба цистит гирифтор шавад. инро посткоитальный цистит мегӯянд ва яке аз профилактикаҳои ин чиз ҳамин аст ки вақте оилаи шумо, яъне алоқаи ҷинсӣ мекунед бо оилаатон, ҳатман пас аз 10 дақиқа, 15 дақиқа рафта як бор пешоб бояд кунанд ва бояд гигиенаро риоя кунанд, яъне тозагиро. дуюм ҳолат, дӯстони азиз, вақте шумо алоқаи ҷинсӣ мекунед ва тамом мекунед, ҳангоми тамом кардан аллакай оилаи шумо мегӯяд ки маро сухта мегирад, дард мекунад, пас дар ин ҷо бисёртар, бале, метавонад айб ва мушкилӣ дар шумо низ бошад, вале метавонад 50 ба 50 бошад, яъне ҳам зан ва ҳам мард гунаҳгор бошад. шумо метавонед, як проба аст, ҳамон пробаро гузаронед. шумо метавонед алоқаи ҷинсӣ кунед, бори фола. ҳангоме ки бори фола ягон дард, сӯзиш пайдо нашуд, пас мушкилӣ метавонад дар шумо дида шавад. вале ба ҳар сурат, дӯстони азиз, мо дар ин ҳолат тавсия медиҳем ки зану шавҳар якҷоя тавбат гиранд, ба хотире ки баъзе ҳолатҳо аст, шумо тавбат мекунед, вале ҳамсари шумо тавбат намегиранд, боз ҳамин мушкилӣ сар мезанад. хуб, ҳамин ду ҳолатро фарқ карда тонед, дӯстони азиз. агар дар шумо пас аз бори фола алоқаи ҷинсӣ кардан, яъне сӯзиш набошад, дард набошад, пас шумо ҳам биёед ба клиникаи Евромед, аз ташхиси урологони клиникаи мо гузаред. хуб, мегузарем ба саволи 4. менависад ки дороҳое ки фарбеҳ мекунанд, мисли доруи самиюнван ва ғайраҳо, ба мардон чӣ зарар доранд? хуб, дӯстони азиз, дороҳое ки фарбеҳкунак ҳастанд, мисли самиюнван ва дигароне ки дар экран мебинед, якумаш ки онҳо дору ҳам нестанд,
ва дуюмаш ин ки онҳо фарбе намекунанд. Таркиби онҳо бисёр вақт муайян ҳам нест. Дар чанд ҷое мехонӣ ҳар хел маълумот аст. маълумотҳои аниқи ва дуруст ёфтан қиинтар аст, вале аз рӯи оне ки маълумотҳое ки мо ҷамъ карда гирифтем, таркибашон аз стероидни гормонҳо иборат аст, мисли дексаметазон. ва дексаметазони таркиби он ҳамин хел хосият дорад ки вақте шумо онро зиёди баъд истеъмол мекунед, метавонад ки оби бадани шуморо камтар яъне хориҷ кунад, гурдаи шумо кам об хориҷ мекунад ва дар бадани шумо мемонад. ва дар шумо ҳамин хел ложное представление аст ки шумо гӯё фарбеҳ шуда истодаед, вале шумо дар ҳақиқат варам мекунед. вақте ҳамун доруро ҷамъбаст мекунед, иштиҳои шумо ҳамун чӣ хеле буд ҳамун хел мешавад. ва дуюмаш ин ки боз ҳамун вазне ки гирифта будед ҳамонро боз бениҳоят бо суръати тез аз даст медиҳед. ва ин доруҳо як хосият доранд, баъзе чизҳое доранд ки метавонад ки иштиҳои шуморо бениҳоят васеъ кунад. ҳатто ҳастанд, ман худам ҳам ҳатто истеъмол кардаги ҳастам ва ҳолатҳое ҳастанд ки шумо мехӯред, ҳатто контрол карда наметавонед. бениҳоят зиёд хӯрок мехӯред, бале як вазн мегиред, фарбе мешавед, вале ин об аст бисёри но ва пас аз бас кардани ин чиз боз аз даст медиҳед. ва дар ҳақиқат ду зарари он аллакай истибот шудагӣ аст. Якум зарараш ин аст ки тестостеронро метавонад паст кунад ва тестостерони паст аллакай маълум аст ки мардонагиро заиф мекунад. дуюм зарараш ин аст, дӯстони азиз, ки ба гурда вақте обро зиёди баъд меқапад ва дигар микроэлементҳо барои доштани об, ба гурда бениҳоят нагрузкаи калон мешавад, зарари бениҳоят калон мешавад. ман ҳолатҳоеро дида ҳастам ки пас аз истифодаи зиёди ҳамин дору бемор ба бемории музмини норасоии гурда, хроническая почечная недостаточность гирифтор шудагиаст ва ҳатто пересадка ҳам гузарондагӣ ҳастам. барои ҳамин чизро ман умуман барои шумо тавсия намедиҳам. ягон дорои вуҷуд надорад, дӯстони азиз, ки барои шумо безарар бошаду дар давоми як ҳафта, ду ҳафта 10-15 кило шуморо вазн диҳад. ба ин чизро бовар накунед, дӯстони азиз. ҳарчанд ман худам ҳам истифода бурдагӣ ҳастам, ин чизро рад намекунам, бале истифода бурдагӣ ҳастам ва ҳолатҳое ки ман маълумот надоштам. ва акнун ин чизро истифода намекунем ва барои шумо низ, дӯстони азиз, ман ин чизро тавсия намедиҳам. мегузарем ба саволи дигарӣ. саволи панҷум менависад ки вақте пешоб мекунам, дар охираш оби сафед мебарояд. чӣ хел инро нест кунам? ҳангоми ахлоткуниям ҳамин чиз ҳаст вақте ки зур мезанам. агар дар муҳоҷират бошам, беоилаам, яъне ҳамин выделение зиёдтар мешавад. хуб дӯстони азиз, вақте ки шумо муддати тӯлонӣ алоқаи ҷинсӣ намекунед, аллакай худаш маълум шуда истодааст аз гапи ҳамин бародар. ва ҳамин суол зиёд аст. беморам назди мо меоянд, мегӯяд ки ҳамин чизо дар ман аст, пас аз пешоб кардан яъне як выделение ҳаст, вале рангаш инҷо сафед нест, бисёртар ҳамин прозрачный аст. дар назар доранд ки беранг аст, ҳамна бисёриҳо сафед мегӯянд, ин нодуруст аст. ва мегӯянд ки ҳамин чизро бисёртар дар муҳоҷират вақте беоила ҳастам зиёдтар аҳамият медиҳам. вақте назди оилаам меоям, ин чиз қариб ки гум мешавад. ба хотири чӣ? худаш аллакай маълум аст, дӯстони азиз. вақте шумо муддати тӯлонӣ алоқаи ҷинсӣ намекунед, дохили простатаи шумо ва инчунин семении пузр ки мегӯянд, як узви худи мардон аст, дохилаш пур аз моеъ мешавад, моеъ зиёд ҷамъ мешавад ва бояд шумо алоқаи ҷинсӣ кунед ки ин моеъ холӣ шавад. вақте шумо намекунед, ин бечора бояд як хелкада бурояд. чӣ гуна мебарояд? ё ин ки шумо эҳтиломӣ мешавад мебарояд, ё ин ки худатонро холӣ мекунед мебарояд. ман ин чизро албатта барои шумо маслиҳат намедиҳам. ё ин ки алоқаи ҷинсӣ мекунед мебарояд, ё ин ки ҳангоми пешоб кардан ё ахлот кардан, вақте ки ҳамон пешобдони шумо, яъне мушакҳои пешобдони шумо вақте сакрашат мешавад, яъне кашиш мехӯрад ва ҳангоми кашиш хӯрдан инчунин ҳамун сфинктерҳое ки дар поён ҳастанд аз худи ғадуди простата онам кушода мешаванд ва ҳамин моеъ дар охири пешоб мебарояд. ва шумо ба худи моеъ на он қадар аҳамият диҳед, дӯстони азиз. ба ранги он бисёртар бояд аҳамият диҳед. рангаш чӣ гуна аст? агар ки моеъи беранг бошад, яъне прозрачный бошад, ягон ҷои мушкилӣ нест, ин беморӣ нест, дӯстони азиз. агар ки бӯи ғализ накунад, бӯи безеб надошта бошад, инам ягон мушкилӣ нест, дӯстони азиз. агар яке бӯи ғализ дошта бошад, ранги зард дошта бошад, сабз, ё ин ки ягон ранги ки прозрачный нест, бахел ягон ранг дошта бошад, бӯи ғализ дошта бошад, пас мушкилӣ дида мешавад. ҳатман бояд шумо аз ташхиси уролог гузаред, биёед мебинем, муайян мекунем. мо аз ҳамун метавонем ҳамун моеъро гирифта ва ташхис гузаронем ва таркиби онро муайян кунем. ва агар ягон илтиҳоб бошад, ягон мушкили дигар бошад, албатта ки тавбат мекунем. вале дар 99% ҳолатҳо оное ки ба ман муроҷиат мекунед, ягон беморӣ нест, дӯстони азиз. ин ҳолати физиология аст, ташвиш нашавед. саволи шашум менависад ки доктор Умар мегӯянд бо шикам хоб кардан ба мардон ва писарбачаҳо зарар дорад, метавонад оянда писарбачаро бенасл кунад. оё ин дуруст аст? хуб дӯстони азиз, новобаста аз оне ки шумо чӣ гуна суол медиҳед, ман боварӣ комил дорам ки бисёрҳо гумон мекунанд саволи бениҳоят сода аст, яъне ба қавли ба забони ёдӣ гирем бесаводона баъзеҳо шояд гӯянд,
вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз новобаста аз нави саволи шумо мо вазифадор ҳастем ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем. ҳамчун духтур мақсади шабакаи ютубии ман аз ҳамон аввал сохтанам ҳамин буд ки мо пурра ба ҳамон саволҳое ки ҳатто шояд ки саволҳои бениҳоят сода бошад ҷавоб гардонем, ба хотире ки сатҳи фаҳмиши ҳар хел одам ҳар гуна аст. баъзеҳо саводашон бениҳоят баланд аст, баъзеҳо сустар ҳастанд, вале мушкил нест, мо ба ҳама гуна саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. барои ҳамин шарм надоред, чӣ гуна саволе доред дар комментария нависед. хуб, оиди ҷавоб ба саволи шумо. барои фарзанди шумо, барои бенаслии онҳо, барои фарзанддоршавии онҳо дар оянда ягон зарар надорад бо шикамхоб кардан, дӯстони азиз. вале шахсоне ки калонсол ҳастанд ва мехоҳанд нияти кӯдакдоршавиро дошта бошанд, албатта соатҳои дароз бо шикамхоб кардан метавонад моеяро камтар гармтар кунад, спермограмма каме паст шавад, параметрҳояш, вале инам ба қавле серьёза нест, метавонад бартараф шавад, ягон мушкилии ҷиддӣ нест. вале гӯё ки фарзанди шумо бенасл шавад ё ягон мушкили дигар шавад, ягон хеле мушкилиён намешавад. ва фақат ягона зарараш дар ин аст ки дӯстони азиз, вақти шумо хеле хоб мекунед бо шикам, метавонад гардани шумо ё ин кистумораи шумо яъне дар ҳолати ғайримуқаррарӣ қарор дошта бошад ва шумо гардани шумо дард кунад ё ин ки стумораи шумо дард кунад. барои ҳамин ман бисёртар яъне маслиҳат медиҳам ки бо дасти рост хоб кунед. ва дар давоми шаб албатта ки яъне ҳолати бадани инсон тағйир ёфтан мегирад, шумо ҳатто пай намебаред ин чиза, лекин ба ҳар ҳол бо дасти рост. ва барои кӯдакони то 1 сола албатта хоб кардан бо шикам дуруст нест, барои он ки риски апноэ яъне маҳкамшавии нафаси кӯдак зиёдтар мешавад. ва барои ҳамин чиза кӯдакон яъне педиатрҳо, духтурони кӯдакон бисёр вақт маслиҳат медиҳанд ки кӯдак бояд ҳамин гуна хоб накунад, вале гӯё ки бефарзанд мекунад, ино ҳамаш дурӯғ ҳастанд. хуб, мегузарем ба саволи ҳафтум, саволи охирон. пас аз алоқаи ҷинсӣ кай вақте ки пешобкунӣ меравам, пешобам сӯхта мебарояд, дар дигар вақтҳо нест, барои чӣ? хуб, дӯстони азиз, агар ки ҳамин чиз шуморо чандин вақтҳо ғам медиҳад, муддати тӯлонӣ ғам медиҳад, бисёр вақт ин инфексияҳо аст, ягон микроб, бактерияҳо ҳастанд, ё ин ки дӯстони азиз дар баъзе ҳолатҳо метавонанд мушкилӣ дар худи ғадуди простата бошад, простатит бошад. вале агар ки периодически бошаду гум шавад, ягон мушкили ҷиддӣ нест, метавонад ин физиологӣ бошад, ҷои хавотириш нест. вале ба ҳар ҳол агар дар муддати тӯлонӣ ин чиз барои шумо яъне монеа шавад, барои шумо мушкилӣ ба бор биёрад, ҳатман омада аз ташхиси уролог, андролог гузаред. ин чиз бениҳоят муҳим аст, ба хотире ки сари вақт муолиҷа кардан албатта ки барои шумо тезтару хубтар кӯмак мекунад. ва баъзе шахсон аст, инам имрӯз ҳам доштам беморро мегӯяд ки ман ҳамин чизро ғам медод, метиҳад, ман фурацелину, мирамистину дигар чизҳо гирифта ба дохили ҳамон уретра, роҳи пешобгузар равон мекунам, ки ин кор хато аст, дӯстони азиз. ягон вақт ягон чизро аз дохили узви мардона ворид накунед, дӯстони азиз, ин оқибати хуб надорад. биёед назди профессионал, духтуре ки ба ҳамин коро банд аст, яъне машғул аст, табобат гиред, яъне аз ташхисҳо гузаред ва табобати дурусту ва хуб гиред. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои хубтару ҷолибтар барои шумо пешниҳод кунем. ҳатман суолҳои худро дар зери ҳамин навор нависед ва наворро лайк гузоред ва барои он ки паҳн шавад ба дӯстони худ равон кунед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.